салом дӯстон, ҳар рӯзи худо чанд трансфери футболбозон расман ба қайд гирифта мешаванд ва мо кӯшиш мекунем ки аз ҳамаи онҳо шуморо бохабар созем. Дейли Блиндро баъд аз Манчестер Юнайтед чанд муддат дар ватанаш Нидерланд дар дастаи ПСВ бозӣ карда, ҳоло ба Жирона гузашт. Ғайр аз он ки футболбози хатти ҳимоя 33 сола аст, як вақт дилашам касал буд ва бинед ки таҷҳизот насб карда як умр дар футболи калон монданӣ аст. Интер бошад аз Латсио бозингари 35 соларо харид. Франческо Ачерби мавсими гузашта ба таври иҷора дар ҳайати дастаи шаҳри Милан бозӣ карда буд. Акнун расман ва пурра бозингари ин тим шуд. Ёдовар мешавем ки аз ин бошгоҳ ҳимоятгари марказии Шкриньяр чанде пеш ба дастаи ПСЖ рафт. Трансферҳои расмиро бо хабару овозҳо пурратар чанд сония пас пешниҳоди шумо мекунем, баъд аз он ки шумо лайки қиматбоҳи худро зери ин видео мегузоред. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар онҷо ҳама вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Кристиан Пулишич тарки Челси мекунад. Ҳарчанд хабари рафтани ӯ то ҳол аз сафи дастаи Челси расмӣ нашудааст, маълум аст ин масъала аллакай ҳал шуда мебошад. Дастаи нави Кристиан Пулишич Милан мешавад. Футболбози амрикоӣ 2 мавсим пеш яке аз беҳтарин бозингарон дар ҳайати дастаи Челси буд ва барои даста кӯмаки зиёд расонд. Дар он замоне ки Челси наметавонист бозингаронро харидорӣ кунад ва танҳо ба худиҳо умед дошт, Кристиан Пулишич яке аз лидерони даста буд. Аммо бо иваз шудани сармураббиён ва омадани бозингарони нав, Пулишич оҳиста-оҳиста мавқеи худро дар ҳаят аз даст додан гирифт. Яке аз сабабҳои дигари аз дидаҳо дур будани ин футболбоз осебҳои паёпаи ӯ мебошанд. Мутаассифона барои Пулишич ӯ бисёр ҷароҳат бардошт ва кор то дараҷае расид ки ӯро ҳам ба қатори футболбозони шишагин ворид карданд. Худи Пулишич ҳамеша бо аланга дар чашмон бозӣ мекунад. Футболбози амрикоӣ дар тими миллияш комилан бозингари дигар аст ва инро мо аз ҷиҳати мусбат мегӯем. Дар Амрико ин бозингар фигураи асосӣ аст. Дар Милан акнун бояд карьераи худро шикастабандӣ карда имконият ба ӯ фароҳам овардаро дуруст истифода намояд. Яке аз хусусиятҳои хуби Кристиан Пулишич ин бозингари ҳаматарафа будани ӯ аст. Метавонад ҳам дар ҳамла, ҳам дар маркази майдон ва умуман дар дилхо мавқее ки барои хавф эҷод кардан дар назди ҷаримагоҳи рақиб мебошад бозӣ кунад. Пулишич метавонад дар канори чап мавқеъ бигирад, аммо аз ин канор дар Милан Рафаэл Ляо аст. Новобаста аз ин чунон намояд ки дар Милан Кристиан Пулишич карьераи хуб хоҳад дошт. Арда Гюлер бозингари дастаи Реал Мадрид шуд ва инро шумо аллакай медонед. Худи гузариши ӯ ба Реал по мондан ба гардани Барселона буд, чунки каталониҳо кӯшиши зиёди ҷалб кардани ин ҷавони боистеъдоди турктаборро карда буданд. Дар баробари гузариши худ Арда Гюлер бо сухан ҳам ба захми Барса намак пошид. Ба ин гапҳои ӯ гӯш андозед. Дастаҳои зиёд ба ман таваҷҷӯҳ карданд, аммо ман такрор ба такрор мегӯям, вақте ки аз Реал Мадрид пешниҳоди ҳамкорӣ шуд, ҳамаи дастаҳои дигар қадру қимати худро дар пеши ман гум карданд. Анчелоти ба ман занг зада дар бораи мавқеи ман ҳарф задем. Ӯ гуфт ки маро дар кадом мавқеъ дидан мехоҳад. Мо хеле зиёд суҳбат кардем. Ман худро аз ҳама беҳтар дар маркази майдон эҳсос мекунам. Аммо ин ҳама аз чизи муҳим нест. Мехоҳам барои пайдо кардани мавқеи худ дар ҳаят мубориза барам. Мехоҳам дар ҳамла иштирок карда имкониятҳои хеле зиёди голзаниро фароҳам орам. Мавқеи маро дар майдон сармураббӣ муайян мекунад. Ман ҳам дар канор ва ҳам дар марказ бозии хуб нишон дода метавонам, қайд намуд Арда Гюлер. қисмати дуввуми сухани Гюлер маълум аст. Мураббӣ дар куҷои монад дар ҳамон ҷо бозӣ мекунам, аммо мехоҳам дар маркази майдон бошам ва ба мисоли ҳамин. Аммо дарди сари мухлисони Барса ва умуман ин даста маҳз қисмати якуми гапаш буд. Ишораи он ки пас аз омадани Реал дигар ҳамаи дастаҳо қадру қимати худро аз даст доданд, пасзании рӯшшоди Барса мебошад. Худи Гюлер ҳам хуб дарк мекунад ки чӣ гуфт. Ӯ хуб медонист ки ин суханҳо ба Барса писанд нахоҳад омад. Ҳама медонад ки аз Реал дида Барса кӯшиши бештари харид кардани ин бозингарро карда буд, аммо дар ниҳоят ӯ Реалро ба қасди Барса интихоб намуд ва ба захмҳо намак пошид ки инро амали ҷавонмардона намедонанд. Бигзор дар майдон худашро нишон диҳад ва дар мавсими оянда кӯшиш кунад ки чемпиониро аз Барса гирад.
Реал Мадрид барои овардани Килиан Мбаппе аз худ бехуд шудааст. Флорентино Пересро гӯяд ки дурӯҳояшро дар вақташ хӯрад. Ин Мбаппе сари Пересро ягон рӯз мехӯрад. Дар Реал Мадрид бо супориши президент омода ҳастанд ки ду бозингари ҷавон ва умедбахши даста Федерико Валверде ва Орелиан Тучамениро ба фурӯш монанд. Нархи ҳар яке аз онҳоро Перес аз 80 то 100 миллион евро карда ба фурӯш мемонад. Дар ин сурат Реал Мадрид метавонад бо шумори бонусот то 200 миллион кор кунад ва пули Мбапперо барорад. Аллакай харидорони ин ду бозингар пайдо шуданд. Аз Англия дарҳол гургони асосӣ ба сайт баромаданд. Дар байни онҳо ҳатто дастаи Ливерпул ҳам дида мешавад ки мехоҳад ҳар чӣ зудтар як нимҳиматгари дигарро ба саф ҷалб намояд. Дар Ливерпул Маккалистерро аллакай овардан, вале мехоҳам Валвердеро ҳам ба ҳайати худ ҷалб карда дар мавсими навбатӣ барои натиҷаҳои беҳтар мубориза баранд. Барои Тучамени дастаи Челси омода аст ки мубориза барад. Ҳамчунин пас аз пайдо шудани ин хабар дастаи ПСЖ ҳам кӯшиши ҷалб кардани ҳардуи ин бозингарро дорад. Аммо суоле ба миён меояд ки оё қурбон кардани Валверде ва Тучамени барои як Мбаппе лозим аст? Шумо ба ин чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. Усмон Дембелеро ивазкунандаи арзандаи Килиан Мбаппе мешуморанд. Айни замон дар Париж ҳамин масъала ҷиддӣ баҳс шуда истодааст. Дар сурати рафтани Мбаппе ҳамин тобистон Усмон Дембеле бояд ҳатман ба ҷои ӯ ба сафи парижиё биёяд. Ба Мбаппе 2 ҳафта вақт дода шудааст. Ё ӯ шартномаи худро бо дастаи ПСЖ тамдид мекунад, оё ҳамин тобистон фурӯхта мешавад. Мақсади ПСЖ аз тамдиди қарордоди Мбаппе дар он аст ки ин бозингар бепул аз сафи парижиё наравад. Қарордоди кунунии Мбаппе бо ПСЖ то тобистони соли 2024 амал мекунад. Ин бозингар аз оғоз нақша дошт ки як мавсими дигар дар ПСЖ бозӣ карда баъдан соли 2024 бепул аз ин тим равад. Аммо ПСЖ ба ин розӣ нест. Ё шартномаи наватро имзо кун, ё 4 тараф дар барояд кушода, гуфта истоданд шайхо. Аммо агар дастаи харидор бо 200 миллион биёяд чӣ? Барои ҷалби Дембеле дастаи шаҳри Париж бояд зудтар кор кунад. Дар шартномаи Дембеле як банде аст ки тибқи он агар ин бозингари фаронсавӣ то 31 июли соли ҷорӣ аз Барса равад, нархи таони ӯ танҳо 50 миллионро ташкил хоҳад дод. Худи Барселона ҳам дар талоши он аст ки қарордоди кунунии футболбози фаронсавиро тамдид намояд. Айни замон гуфтушунид байни ҷонибҳо ҷараён дорад. Гап сари тамдиди қарордоди Усмон то соли 2027 меравад. Сармураббии нави ПСЖ Луис Энрике Усмон Дембелеро беҳтарин вориси Мбаппе мешуморад, аммо худи ӯ гуфт ки барои беҳтар кардани муносибати ду даста аз Барса ба ПСЖ ягон бозингар оварда намешавад. Мебинем акнун вақт нишон медиҳад ки моҷарои Мбаппе оқибат бо чӣ меанҷомад. Ба ҳамин тамом бояр дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.